Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату, дӯстон ва ҳамватанони гиромӣ. Пеш аз ҳама Худованди қодиру яктои хуби ҳамторо шукрона мегӯм барои тамоми неъматҳош. Аммо баъд мехоҳам муқаддамаро ба се савол шурӯъ кунам. Унвони имрӯзамо ба савол шурӯъ кунам. Якум, дар хонаи Раҳмонов барқ ҳаст, дар беморхонаҳо барқ нест. Бовар мекунед ё не? Дуюм савол, дар ВКД ё Вазорати корҳои дохилӣ барқ нест, дар таваллудхона барқ ҳаст. Бовар мекунед ё не? Севум савол, дар Кумитаи давлати амнияти миллӣ барқ нест, дар мактабҳо барқ ҳаст. Бовар мекунед ё не? Ин се саволе ки унвони имрӯзаи ма дар бораи барқ аст ва ин саволҳо ба ҳами бебарқӣ ё ки барқ рабт дорад. Хоб, чанд рӯзи ахир, ҳатто моҳҳо шидеста ин масъалаи бебарқӣ ё ки масъалаи барқ набудан зиёд баҳс гуфтушуниҳо рафта истода дар тамоми сайтҳо қариб ё ки дар сари забонҳо. Ва мо ҳам хостем як чанд дақиқаи дар атрофи бебарқӣ ва азоби бузурги таърихӣ суҳбат дошта бошем. Раҳмонов ё ки Эмомалӣ алайҳи лаъна чандин бор ваъдаҳои дурӯғ додагӣ буд. Чандин бор дар суҳбатҳои пешаш, солҳои пеш, ки баъд аз 5 сол дигар мардуми Тоҷикистон барқа дар шаби хоб, бебарқира дар шаби хобаш мебинад. Бебарқира дар шаби хобаш мебинад. Хоб, ғайр аз ин, вақте ки чархаи роғуна гуфтан ба истифода метем, аввалан ки пеш аз роғуна кушодашавиш ё ки ба истифода доданаш чӣ қадар фребҳо кардан, тамом роғун шавад, саҳмияҳоро чӣ тариқ кардан? Саҳмияҳоро фребтон кардан ку? То ҳозир аз саҳмия дигар хабар нест, я фреб буд, шуморо фреб кардан. Гуфтан тамом роғун шавад, дигар шумо по болои по ховен, дигар бебарқира вуҷуд надорад, дар шумо намефаҳмед дигар чия бебарқӣ. Асри 21 рӯз медонед, на? Асри 21. Ҷаҳона медонед дар чӣ корҳо, дар чӣ тараққиёту дар кадом табақаҳо рафтестай. Шумо мера медонед ҷаҳон чӣ гапай дар ҷаҳон. Тоҷикистон чӣ гапай? Раҳмонов доим таблиғаш ҳамин буд ки анака барқ шид ё ки барқ мешава, сарфаву сариштакорӣ кунед. Лампочкаҳои кам масраф задан шумода, фребтон кардан, лампочкаҳои кам, волтаи киловаттш кам боша. Аз ӯ шуморо дастур додан, ҳатто овардан карта задан баъзе шаҳру ноҳияҳода ки карта қатӣ, ранги симкарта ё ки шод мегирӣ ку, бучава тамом то бираи сум барқ қабитӣ. Ҳамин қад ҷомканӣ кардам, бозам бебарқӣ вуҷуд дорад. Чи дар пойтахт, ай пойтахт берун ку соат қати барқ мегиранд. Шумо мефаҳмед ки ин як даҳшатай. Даҳшата мефаҳмед чия? Даҳшатай ки шумо соат қати барқ доред, соат қати. Ҳамун се саволе ки як додум дар аввали гапам, нигоҳ кунед ки дар хонаи Раҳмонов свет набошад, шумо ҳамин бовар мекунед, хеле тасаввур мекунед ки дар хонаи Раҳмонов свет нест. Дар хонаи Эмомалӣ ё ки ҳатто Эмомалӣ як тараф, дар хонаи як нигаҳбонаш ё ки як духтараш, як домодаш, як хешаш барқ як соат нест. Ҳаминро шумо бовар мекунед ё ки не? Ҳеҷ бовартон намеяд. Ҳатто баъзе чӣ мегӯянд? Президентай, нахоҳ свет надошта боша, президентай мегӯяд, хиёл мекунад ки атай айростид боша. Ина хеле падар мегӯянд, чӣ мегӯянд хеле? Гӯё ки падарат боша. Ҳам қадар ба боварӣ комил мегӯӣ. Нигоҳ кунед, дар хонаи Раҳмонов сония свет намебурад, барқ намебурад сония. Ина 28 сол шид, чанд қаши раҳбарай? Барқ дар хонаи ӯ мурдан нест, вуҷуд надорад. Барқ дар хонаи ӯ ҳама вақт ҳаст, бебарқӣ ҳеҷ имкон надорад. Лекин беморхонаҳои мо шумо барқ дорад ё не? Баъзеш барқ надорад. Дар оҷа кай буфарашон, чӣ хел буфарашон мекушанд? Барқа мекушанд. Ё ки гуфтам ку дар Вазорати корҳои дохила. Ӯ гапҳои ма гуфтам, ӯ баръаксанд. Барқ намебурад. Лекин дар таваллудхона ё ки ҳамун родом Барқ мебара, соатҳош қатӣ, шояд ки рӯзош қатӣ набошад барқ. Дар оҷа шумо медонед, ки асбобҳои ҳозира замон ки дига ҳамаш барқияй, леки дар умум одам кӯдак таваллуд мекунад, уҷа намешавад, ки бебарқ бошад. Ака деҳотҳо ку шавад, дигар тамому тарафҳоро номша наги, ки уҷа чишмша мекушад, торикай, мебара, торикай, ҳама торик. Торикистон, Тоҷикистон ё Торикистон. Ма як ёд дорам, ки як бор як ҷода меҳмон шудем, як хориҷада, як хонада. Баъд ҳамун соҳибхона мара як нафарига у хона бурда буд. Соҳибхона пурсид: «И ай куҷоай?» Баъд ма гуфтам, ки ай Тоҷикистон. Хеле ки ай Торикистон, як хандидам, гуфтам: «Бале». Дигар гуфтам, гапша зиёд чӣ натам, шарҳ натам ё ки нагардонам гапша. Анамун Торикистон дар ёди ма аста. Анами Торикистон даем мо. Тоҷикистон, Торикистон. Тоҷикистон одамои ё ки миллати сарбуланд, яъне хеле мағрур, бой, хеле нафарое ки обрӯ доранд, эътибор доранд, эҳтиром доранд, ӯора мешавад, ки Тоҷикистон бугӯ ё ки тари камтар фахр кунӣ. Мора Торикистон мешавад бугӯй, Торикистон, барое ки мо ба ғайр аз ҳамун Раҳмоновҳо, Асадуллоевҳо ё ки хеш наздикои ё дигар ҳама дар азобай, ҳама бебарқиро мебина, беобира мебина. Гуфтам ку, дар Кумитаи амният гапи ман набарод буд, тарс дорад, чӣ мегӯянд, чапа. Дар Кумитаи амният барқ намебира ягон сония, не ки дар мактабо барқ нест. Талабора роҳӣ мегӯянд: «Бира, тапак биёр, ҳезим биёр, гугирд мегӯянд, оташ равшанкунак биёр». Шумо инро мефаҳмед? Иноятзода, собиқ раиси шаҳри Кӯлоб, ҳамин соли гузашта моҳи феврал, ҳамин соли ҷорӣ моҳи феврал буд, гуфта буд, ки Бек Сабур ай андоз қарздор, пули барқ наметаҳад, ширкатҳои сохтмонӣ дар шаҳри Кӯлоб дорад. Шумо инро дидед, не? Наворшава. Иноятзода киҷо рафт? 12 сол паси панҷара рафт. Хоб, яке аз фаъолои Ҳизби Халқии Демократӣ буд. И дигар ҷазоша гирифт. Аз нигоҳи ман кори бад нашид, зиндон кардани кори бад нест, зеро ҷазоша гирифт ба хиёнатош ё ки ба ҳамун амалҳои бадаш, бигем ки чӣ шид, ноил шид ё сазовор шид. Ва иҷа шояд имконам дорад, ки як ду сол пас бо ӯра як қонуни афта номша менависанд, мебирояд. Ин тари кору зиёд шид дар Раҳмонов, ҳеҷ чӣ надорад, шак надорем. Аммо нигоҳ кунед, ширкатҳои ё сохтмонҳои ё хонаҳои ё ай пули барқ ҳеҷ, бигем ки, додагӣ ё ки бигем истифода мекардагӣ нестанд. Ҳамин пули барқа ҳамин ҳеҷ бор, ҳеҷ бор, ҳеҷ мартаба додагӣ нестанд. Шумо тасаввур кунед, ки як нафар меравад дари хонаи ё Раҳмонов, ё ки як фарзанд, ё ки як раис, ё ки як вазира, суми барқчинак мегӯям, ё ки нозири барқ мезана, раис ё ки фалонӣ, ё ки фамилияша мегира: «Баро, пули барқи ту чанд пул шида, ман бинам, ё ки пули барқа бите». Хеле шида чӣ ба намешавад? Пули барқа бояд ки дар назди қонун баробар бошед, ё ки пули барқа бояд битан. Охи дар хонаҳои ҳамун Раҳмонов лампаҳои каммасраф ҳаст ё ки не? На, мардума фреб мекунанд доим, ташвиқ, тарғиб ай телевизион ба забонаш, ки лампаҳои каммасраф, печкаҳои каммасраф ҳамаи мо хитои овардастанд, ки қувваи барқа кам истифода кунед, чунки ма ба Афғонистон, Ӯзбекистон, Қирғизистон, Покистон буфурӯшам. Шумо медонед, ки ба Афғонистон соли 2018 буд ё 19, 2,5 миллион доллар фурӯхтагианд барқ дар Афғонистон. Туркманистонам соли гузашта буд, ният дора, ки Тоҷикистон барқ бигирад. Туркманистон, Ӯзбекистонам гуфташунӣ дора, барқ мегирад. Ӯзбекистон, Қазоқистонам ҳатто мегирад барқ. Қазоқистонам, Қазоқистон, Туркманистон, Афғонистон, Қирғизистон, ҳатто Покистонам медоданд, як вақт барқ мегиранд ба ҳамин нархе, ки ба мардуми мо шумо метаҳанд, ба о ба ҳамин нарх метаҳанд. Ҳатто баъзео мегӯянд, арзонтарам метаҳанд. Чӣ ба мардуми мо шумо барқ наметаҳанд? Чӣ ба наметаҳанд? Нигоҳ кун, Вазорати тандурустӣ мегем, як вазорат дорем, вазорати тандурустӣ. Бояд инамиё гап зананд, даъво кунанд. Барои чӣ? Мардум вақте ки бебарқ боша касал мешавад, касал шид беморхона меравад. Бояд вазорати тандурустӣ вазифааш чия? Саломатии мардума нигоҳ доштан. Бояд ки якм даъвову шикоят анами вазорати тандурустӣ ҳам дошта бошад. ВКД хичам, ВКД вазорати корҳои дохила, дар дохила чӣ гап мешавад, ВКД бояд ки ӯра назорат кунад, ӯра бигем ки нигоҳ кунад ё ки хизмати мардум да бошад. Бояд ки вазорати дохила ҳам гап занад ки барқа битем. Амният, амният чия? Оромӣ, тенҷӣ. Барои чия мекунита? Бояд ин ҳами гап занад ки барқа битем ба мардум, ягон дақиқа накушем, хомӯш накунем. Додгоҳи олӣ мегем, додгоҳи олӣ, суд барои чия? Додситон, прокуратура барои чия? Ягон каса чи ба дела намекунад вазири энергетикара ё ки раиси барқа бигиранд, делашон кунанд ки чи ба дар мардум барқ нест ё ки барқа соатӣ метем. Хеле гап нест. Нигоҳ кунед, ман ёд дорам, шумо медонед. Раҳмонов вақте лақлақ мегем ё ки пақпақ мекунад, гуфти раҳматӣ бобои ман, соатош қатъӣ, 3 соат мегзаронад паёмаш. Барқ мешавад, ӯ кадом рӯзай фарқ надорад, кадом рӯзай, кадом моҳай фарқ надорад, барқ ҳамун рӯз 3 соат ҳаст. Дигар ҳаво ҳам хунукай гармай, ҳеҷ фарқ надорад, барқ 3 соат ҳаст. Чӣ ба дар дигар вақто барқ нест? Чӣ ба? Шуморо фреб мекунанд, шуморо дурӯғ мегӯянд. Ҳатто баъзе ҳолатҳои шидагие ки дар як маҳалла як нафар вафот мекунад, мембра, аз дунё мегзара, мераванд гап мезананд, ҳамон маҳалларо свеча барқша гирён мекунанд, соатҳош қатъӣ. Ҳеҷ гап намешидай ку, барқ мешидай дар тари ҳолатҳои изтирорӣ ку. Ё ки баръакс тӯй боша, тӯй хирсандӣ, мераванд пул метан, ҳаму бигем ки идораи барқ боша ё ки ҳамун ҷое ки светҳоиш мо мегем, ҳамунҷо да пул метан, 3-4 соат барқа намекушанд. Имкон доштае ку. Соли нав 31 декабр 3 рӯз 4 рӯз барқа намекиштанд ку. Наврӯзӣ як ҳафта барқа намекушанд ку. Чӣ ба итари ҳолатҳо да барқ намемурдай, хомӯш намешидай? Яъне имкон дошта ки ҳамин барқ бигем ки бардавом рафтан бигирад. Не ки дар дигар вақтҳо моро фреб мекунанд ки баъзеш мебурад мега оби нора кам шид, оби роғун кам шид, сангтуда, сангтуда д. Нигоҳ кунед, ҳамин бебарқӣ аями соҳиб истиқлолият гӯё даъво мекунад, ҳамон вақт ин тараф мода сар шида, медонем. Дар 28 сол ба барқ мардума таъмин карда наметавонад. Хоб метавонад, намекунад. Ира биё ошкортар, хушрӯтар бигӯм, ба барқ таъмин карда метавонад, не ки намекунад. Ҳамин Раҳмонов чанд бор бо мегӯ ки дурӯғ гуфтак, ҳамун дурӯғоша ман агар гоз биёрам чанд наворша метавонам барои шумо нишон бидиҳам. Ваъдаҳо дода буд ки шумо дигар баъд аз 5 сол фуромӯш мекунед бебарқира. Ана ки роғун мешавад, тамом дигар шумо мехӯред, мегардед, дигар барқ ҳама вақт дар хонаи шумо ҷорӣ аст. Ман бовар дорам ки Наби Раҳмонова дар дигар кишварҳо, аз он ҷумла кишварҳои демократӣ, 28 сол не, 28 моҳ не, 28 ҳафта не, 28 рӯз не, 28 соат не, 28 дақиқа не, 28 сония, 28 сония қабулш намекунам. 28 сония ҳамин шароите ки дар шумо ҳамин ҷорӣ кардагия болои шумо, 28 сония қабулш намекунам. Як сухани ҳамин малъунам барои шумо ҳушдор бутам ё ки гӯшзад бикунам. Қонунҳои зиёд қабул кардагия, имзо кардагия ки то 18 сола рафтан ба масҷид ман, то 18 сола рафтан ба масҷид ман, то 35 ба ҳаҷ рафтан ман, тӯи исломӣ ман, дастархони идона, иди Саиди Қурбон ва Рамазон ман, номҳои исломӣ ман, Забҳи чорво ки қурбонӣ ман, никоҳи исломӣ ё ки хештаборгирӣ ман. Барои чӣ барқ хомӯш кунӣ иҷозат? Барқ хомӯш кардан ё ки бебарқӣ дар мардум иҷозат. Чӣ бад ҳаминам як қонун намебароранд ки бебарқӣ ман, бебарқӣ ҷиноят, бебарқӣ ҷурм, бебарқӣ ҷазо. Бояд ки қонун бибароранд. Вакило, вакилоро медонед чиянд? Киянд? Як хешахай намешиносед, вакил ё ки депутат мегӯем. Уна як хоб аки герчка ман ҳеч ҳисоб намекунам, уна як нафариш ки наушид ку раиси маҷлиси намояндагон. Ба ғайр аз ӯ 60 тайгай, 45 нафар мардай, 16 нафараш қариб занай. 16 нафар. Хоб 45 нафараш ай ҳизби халқӣ ай, 45 нафар вакил, депутат гӯё ки мардумиян аз ҳизби Раҳмонов ай, ҳизби халқии демократӣ. Хай ошам ҳисоби ҳизби Раҳмонов ай. Аммо 15 нафарае ку уношам ҳизби Раҳмонов ай, не ки ё расман даъво мекунанд ки мо ай ҳизби Раҳмоновем, тарафдори сиёсатҳои пешгирифтаи Раҳмоновем. Хоб нигоҳ кунед, ҳамин 45 нафар ё ки уно 15 нафар, агар 60 нафар ҳисоб кунем, 61 нафара, ҳамиё ҳамаш мегӯянд ки моро мардум интихоб кард. Ёр агар мардум интихоб накард ва мардум намешиносашон, қабулшон надорад. Хоб бигзор ки мардум қабулшон дорад, мардум мешиносашон, мардум интихобшон кард. Барои чӣ? Барои чӣ як баҳс, як баҳс ё ки як ҷаласашона махсус барои ҳамин бебарқӣ намегзаронанд? Инами барқа чӣ бояд дар мардум соати кам метен ё ки чӣ ба барқа ба мардум наметен? Чӣ бояд ҷаласа намегзаронанд, баҳс намекунанд? Биёран вазири энергетикара, раиси барқа биёран инҷа дар назди мардум ё ки дар назди худшон бихезонанш, бихезонанд, гапҳои сахташ мегӯянд ё ки намедонам зораш мекунанд, чизеш ки намегӯянд, барқа бита ба мардум, ба бегуноҳ нафрӯша. Ҳамин қадар миллиард мефрӯша ба бегуноҳ ку. Шумо медонед ки барқи тоҷик 2,5 миллиард доллар қарз дорад тоқа барқи тоҷик, яъне ки вазорати энергетика ва захираҳои обӣ. 2,5 миллиард шӯхиай? Ҳам қай мардум медизданд, ай дигар давлатҳо мегиранд, ба дигар давлатҳо барқ мефурӯшанд, боз барқи тоҷик қарз дорад. Барои ҳамин мардуми Тоҷикистон инами хеле шумо вақте ки даъво мекунед, шумо вақте гап мезанед ё баъд дидем ки ё баъд бахшиш мепурсанд. И дар 28 сол ман якум бора дидам ки ай мардум хай ура ман ҳеч ҳисоб намекунам, ӯ бахшиша ҳеч ҳисоб намекунам. Барои чӣ? Барои як навиштан ура ки медона ки навишт. Барқи тоҷик ай мардум узр пурсид ва гуфт ки аз 10 декабр дигар барқ тамом ба ҳама дода мешавад. Дурӯғ ай, ина ваъдашон гузашт, чӣ шид? Не ки ман ира ҳеч ҳисоб намекунам. Навиштан ҳеҷ чизе нест, навиштан ҳеҷ чизе нест. Ира кӣ навишт? Чӣ ба вазир? Э бача, асра медонед кадом асра? Технология пешравиро медонед? Телефон доранд. Ман мегӯям ки вазири энергетика ва захираҳои обӣ телефон надорад. Шумо маро бовар мекунед ё ки не? Мегӯянд дурӯғ мегӯй, телефон надора. Телефони дора ки ту номи ӯра шунавидагӣ нестӣ, шояд баъзед ҳамин хел мегӯй. Хоб намедонам, телефона хай сарфаро мерава ё намерава ё ки дигар вазирош. Бояд ки вазири энергетика ва захираҳои обӣ ба телефонаш дар назди телефон ё ки камера занг мезад, аё телевизион Сафина, Баҳористон, Қавристон як нафар меомад, дар назди ҳамо ай мардум худаш бахшиш мепурсид. Вазир, пешаи вазир Раҳмонов бояд бахшиш пурсад, таъзим кунад: мардум, мо шуморо натонистем ба барқ таъмин карда ё ки мо натонистестем ки шуморо шароитона муҳайё кунем. Бояд бахшиш пурсад Раҳмонов, вазири дохилаш, вазири хориҷаш, вазири тандурустиш, вазири энергетикаш, сарвазир бояд ё бахшиш пурсанд ай мардум. Дар хонаи ӯ барқ ҳаст, ӯ намедонанд бебарқӣ чиай. Чӣ хеле ки шумо барқа намедонед чиай ку, баъзе шумо барқа намедонед чиай, барқа намедонед чиай, ана ӯ бебарқира намедонанд чиай, барои надидан бебарқира. Ҳамин «Поле чудес»-та ёд доред? 2008 ё 9 буд, я 10 сол шид. Яке аз ҳамин барномаҳошта Гуфтам, дар кадом кишвар дар як рӯз ду праздник, ду ҷашн ҳеч ка наёфташ? Ичтария дар як рӯз ду праздник. Худаш баъд гуфт, ки Тоҷикистон. Гуфтам, чӣ хеле праздник буда? Гуфтам, ки саҳар 2 соат барқ мета, мардум чакчак мезана, шав 2 соат барқ мета, мардум чакчак мезана. Ин чиза ма ба чишмом дидагиям. Маҳаллаи мо да ва дигар маҳаллаҳо да хеле барқ метан, кӯдако қарсак мезананд. И аламоваре, медонем. Ва и зулм ё ки и барнома ба хотири ҳамое, ки шумо ба қадри Раҳмонов бирасед. О, аввали гапам гуфтам, ку во метавонанд, ки барқа накушанд, имкон доранд, ку гуфтам, ҷиноза, хирсандӣ, паёмҳои Раҳмонов, дигар ҷашну маъракаҳо да ӯ метавонанд барқа дода, ку боду ҳаво намеган, беобӣ намеган, камобӣ намеган. Не ки ира ба хотири намо шуморо барқ наметаванд, ки шумо ба қадри Раҳмонов бирасед, шумо барқ дошта бошед, об дошта бошед, ҷои кори хуб боша дар шумо, дар ватан бошед. Шумо Раҳмонов писанд намекунед, шумо Раҳмонов писанд намекунед, шумо ира нобуд мекунед. Вақти бебарқиай, баъзе шумо барои чи ай ватан мегрезен? Яъне ки ай ватан мерен муҳоҷират, дар оҷа мебинен оби гарм, оби хунук, барқ, дигар намефуратон Тоҷикистон бирен. Барои чӣ? Барои медонед, ки дар Тоҷикистон мерем, барқ нест, об нест, свет нест. Ана барои ҳами инами Раҳмонов ё ки инами барномаш, ана барои ҳамие, ки шумо ба қадри Эмомалӣ бирасен, ба қадраш бирасен. Ҳам як соат светон мета, шукрона кунед, тенҷаи Тоҷикистон. Фикр мекунам, қадар суҳбат барои одам мефаҳмидагӣ басандай. Дигар аи зиёд суҳбат карданам, соатҳош қади гап занем ё ки наворҳои зиёд ман тамошо кардам, гуфтам, ягонташа монам, аммо фикр мекунам, ниёз ба монданам нестай. Ира ҳамаи шумо медонед. Ман фақат хостам, ки ҳамчун як шаҳрванди Тоҷикистон ҳам ибрози назар кунам, яъне ки як суҳбат дошта бошам дар бораи барқ, ҳам шуморам як бигем пешниҳод кунам ё ки гӯшзад кунам, ки шуморам бинависен, чӣ коре ки ай дастон мия дар бораи барқа додан ё ки ба барқ таъмин кардани мардум шумо гап занед. Гапҳои шумо таъсир дорад, фоида дорад, зарар надорад, фоида дорад. Хоб, ба умеди дидор. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату.